салом, як хабар. аниқтараш мо имрӯз аз фаъолияти яксолаи худ натиҷагирӣ мекунем ва шуморо бо фарорасии соли нави милодӣ табрик мегӯем. соли 2023 зиёда аз 13 миллион нафар аз сомонаи Азия Плюс боздид намуда муҳтавои офаридаи моро 24 миллион маротиба хонданд. дар телеграм-каналҳои Азия Плюс бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ 20 000 мавод нашр гардид ки онро зиёда аз 220 миллион нафар хонданд ва диданд. ба саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Instagram, Facebook, YouTube ва TikTok то имрӯз зиёда аз 1 миллиону 200 000 нафар обуна шуданд ва теъдоди онҳо ҳама рӯза дар ҳоли афзоиш аст. радио ва рӯзномаи Азия Плюс бошад дар самти худ муваффақ боқӣ мемонанд. дар соли нави 2024 ҳам мо рисолати касбӣ, инъикоси саривақтӣ ва беғаразонаи ҳаводиси муҳими дохил ва хориҷи кишварро низ идома хоҳем дод. ташаккур ки дар соли 2023 то охир бо мо будед. дар ин давра муҳтавои офаридаи моро хондед, дидед, шунидед, ба дигарон ирсол доштед ва шарҳ гузоштед. рӯҳи расонаҳои Азия Плюс фарорасии соли нави мелодиро барои ҳар яки шумо табрик мегӯяд. дар соли нав барои шумо шунидани танҳо хабарҳои хушро таманно мекунем.